Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморам хуш омадед, дӯстони азизам. Иҷода боша як ширкати беҳтарина ба шумо тавсия метиҳам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ширкати Атомия. Дар иҷа кор осонае. Дар як сол як маротиба 200 сумда харид мекунед. Айзванитон намеғалтен. Бор гирифта хона ба хона намегардем. Дигар ширкатҳо бори хариду фурӯши калон нест. Фақат дар хонаи худтон ягон маҳсулот мегирем. Зубнои паста, ягон крем барои зебогитон, барои даст ягон крем мегирем, барои ҳомиладоршавӣ таблетка доруҳо доранд, барои фарбешавӣ, барои харобшавӣ. Хулоси гап, ҳама намуд маҳсулотҳо дар иҷа ҳастанд. Шумо фақат харид мекунед, ҳам хибалҳои шумо ҷамъ меша, шуморо ба оилики калон мебарад. Шахсоне ки кор кардан мехоҳед, ба рақамҳои рӯи экран буда ба ин апаҷон мо нависем, паспортона рӯй мекунем, мегиранд шуморо регистратсия мекунанд. Баъди регистратсия шудан шумо официально фурӯшандаи ҳамин ширкат мешавед. Баъд шумо ба худтон харид мекунед, мардумда тавсия метиҳед. Шумо айрӯи ҳамин тавсияи додаи худтон ба оиликҳои баланд мебуроед. Шумоям метавонед ранги дигар духтаро кор кунед, соҳиби пул мол шавед. Ман барои подписчикои худам мақсад ягон чизи березультата намемонам. Чизе ки ҳамин результат метиҳад, ҳамона мемонам. Дар ин ширкат ай 18-сола боло қабул мекунанд то 100-солая. Иҷода маълумоти олӣ дар кор нестае. Хонада шишта кортона пеш мебарену ба оиликҳои баланд мебуроед. Ина духтаро адоб рид кардиян Тоҷикистонда официални ҳуй мешидаям. Бо духтаро ёрдамтон метиҳад апаҷонмо. Иҷа бошад тарзи тайёр намудани самбусаҳои сер қабати резонака бо ҳамаи секретҳояш нишон метиҳам. Марҳамат тамошо кунед. Ба мо лозим аст як коса об, як қошуқ намак, як дона тухму ба орд дар кора. Орд то сахтак шудани ҳамин зуволаи самбусамон. Ин як коса об кати ман 2 зувола гирифтагиам. Ба зуволаи ҳамин самбусая сахти бад нашӯрен духтаро. Сахти бад ки шӯриден ба қайшак мебиёяд, қоқ мебиёяд. На сахт шӯрену на сустӣ набинед. Тарзи зувола гирифтани ман чӣ хелае, шумоям ҳамхел тайёр кунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали манро интихоб карде, дастгирӣ мекунед, суханҳои хуб менависед. Ҳазор раҳмати калон ки канали мада ин қадар суханҳои хубу беҳтарина менависед дар комментария. Дар видеом гапи мая гӯш карда, мақсад ҳурмат карда лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман. Аллоҳ ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Дар касбу кори ҳама ҳаққат барор хоҳонам, апаҷону хоҳарҷоно. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, пиёз тоза карда истам, гӯшт реза мекунаму фарш тайёр мекунам. Иҷа 2 зувола самбуса ки буд, ба ҳамин хотир хай пиёза бисёртарак гирифтагиам. Инам хай пиёза шушта овардум. Хай чӣ хеле ки шумо дар маъқул аст, шумо ҳам хай реза кунед. Хай ман пиёза ай байнаш дубулак мекунаму бо ба 4 қисми дига тақсим мекунам, ба реза мекунам. Баъд як хоҳарҷоне ки бисёри бад ай ман хоҳиш кардиянд, дар WhatsApp навистиянд ки дар ҳаққи модарҷони манам дуогӯ бошед. Модарам 1 сол дард кашиданд, дардманд шуданд. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳама каса даст ба дуо мебардорем ки хоҳарҷонмона модаршона шифои комил диҳанд. Худоҷон дар болои сари фарзандошон бошанд. Худоҷон модарҷон илоҳи аҳ саршон дард накунад. Ягон модарои рӯи дунё касал нашаванд. Мо фарзандҳо ҳамин қанату пару боли мо ҳамашон бовар кунед падару модаромонанд. Ба ҳамон хотир хоҳарҷони ман, иншоаллоҳ модарҷонтон шифои комил меёбанд, зиқ нашавед. Худоҷон нигаҳбоншон бошад. Худоҷон умри дарози пурбаракат ато кунад ба модари шумо. Омин ё раббил оламин. Подписчикои беҳтарини ман, дар ҳаққи модарҷони ҳамин хоҳарҷон дуогӯ бошед. Иҷа бошад чӣ хеле ки диден, пиёза реза кардам, гӯштам реза кардагим чоркунҷа. Ай болош бошад намак, зира, приправаю ба камтар роғани алейна андохтагиму якҷоя мекунем. Дар ин фарши ҳамин самбусамон об намеандозум, мантуда кам меандозум. Самбуса худаш ҳамин пиёз, намак, ҳама чӣ ки алдараш кишид об мебарорад, ба ҳамин хотир об наандохтагиам. Не ки самбусаҳош беҳтарин омадагиае. Иҷа боша ин апаҷону хоҳарҷонои ман, бисёри бад роғани алейна мепурсем ки чанд қадар алейна андозем, чанд қадар роғани яхии гов андозем. Ина инҷа хай нишон додагиам. Иҷа боша аёдам биромадай ки гӯшта реза кардам, баъди вай роғани яхия реза кардам, навор накардам. Хай ҳамхел чоркунҷа ина нишон додам. Реза мекунен, дар рӯи газ мемонен, об мекунен, мегирен ша. Ба ҳамин вақти ҳамин роғани яха об кардантон, духтаро нигоҳ кунен, бисёри сирхи бад накунен ки свети самбусатон ба рӯшанак намебиёяд.
Ами камтар нимхали сырха кунею бардорен роғана адел намақсад айвай сеткакази гузаронен да. Роғанша адел нагирену, ҷазакша адел нагирен. Иҷа боша инам хе ҷазак тайёр шуд. Ман боша ай сетка мегузаронам. Роғанша адел намегируму, ҷазакша адел на. Мо хай ҷазак мегем. Шумо чӣ мегӯед? Подписчикои беҳтарини ман намедонам. Инам хе иҷа 2 пиёла роғани яхии говай, анми 2 пиёлада 1 пиёла роғани алена андозен. Ин апаҷону хоҳарҷону бисёри наворои самбуса, бисёри наворомда менависед ки роғанша нишон диҳед. Ина ман барои шумо нишон додам. Дар 2 пиёла роғани яхии гов 1 пиёла роғани алена андозен. Самбусаотон рез зонаки хушрӯ мебиёяд. Иҷа боша инам хе хай зуволҳоро хона гирифта овардам, кухним хунуктарай. Хонада хай овардам, тунук кардам, роған кадагиуму печонда гирифтам. Самбусаро дамҷа тунук када фарш монда, ҳамаша хай тайёр кардаму бурда дар кухнӣ бо пухтагиём. Инам хе хай зуволҳоро тунук мекунам. Дамҷа тамошо кунед. Баъд якта хоҳарҷон савол додагияд ки апаҷон чида ман фақат самбуса мекунам, вақти тунук мекунам лавош парпар мебияд. Хоҳарҷони ман, шумо вақте ки ҳамин зуволаи самбусара тунук мекунед, шумо значит гирдакоша тунук мекунед. Шумо байна тунук кунед. Ҳама вақт зуволаи аввал ай байн тунук кардана сар кунед. Бахай лавош парпар намебияд. Хоҳарҷон зиқ нашав. Ҳамихелай навшогирдӣ боша, ҳамихелай 1 сол, ним сол, ҳамихел меша ба дастон рост мешава мерава. Ман дар ҳамаи влогом гап мезанам ку апаҷону хоҳарҷонои ман, байни ману шумода ягон секрет нестай пухтупазода. Чизе ки ҳастай ман барои шумо тавсия метиҳам. Бисёри апаҷону хоҳарҷоно дар WhatsApp биромада нависистен ки пухтупазода кардем, ҳамаш тоғри биромад, ягон секрет надошти. Қантазан, раҳмат ба падару модарут ки яхе тарбия додиянд. Хай ман кӯшиш мекунам ки як хубии ман ба ҳамин дӯстони азизам, ҳамватанонам ки дар ғарибиянд ё ки дар Тоҷикистонанд хуби ман расада. Инам хе наворакҳои беҳтарин мекунам ки шахсоне ки мақсад намедонанд, намефаҳманд ё ки мақсад медонану камбудишон ҳастай, инам хе гиранд ёд гиранд пазанд барои шавҳарашон, барои хонаи хуштоманошон ягон вақт гапшунав нашаванд. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, инам хе зуволаҳоя тунук кардам. Вақти зувола тунук кардан духтарҷонам қатъи оташ шишта шеру шербара кадеста буданд. Овозои вайам омадай. Хай ҳеҷ гап надорад. Дар ҳамаи хона фарзанд бояд боша. Овози фарзанд ҳама вақт беҳтаринай. Ҳамамон хай фарзанд дорем. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, инам хе зуволаи хай тунук кардам. Тунуки бадам накунед. На тунуку, на ғафс боша. Зуволаи самбусаро ҳам хе тайёр кунед беҳтарай да. Тунуки бад накунед, ки бах камтар хиёл мекунам қоқтар мебияд. Инам хе нормали хай тунука кунену. Инам роғане ки тайёр кардагӣ будам овардам, рехтам, ҳам хе печонда гирифтам. Иҷа 2 зуволаи якта кардагиам да. Яктаашам инам хе печонда гирифтам, дуюм қабатшам инам хе тунук кадестам. Баъди тунук кардан ишам ҳам хе роған мекунаму дар болош зуволаи якумам мемонам, печонда мегирам. Ak чӣ хеле ки духтаро дар ҳамаи влогом мебинед, якта зуволаям ки гирам, вақти роған карда гирифта мепечунам, фарш монда самбусаҳоро тайёр мекунам, мепазам, ҳамон вақтам қабаташо ҳам хе мебиёяду 2 қабатам гирам агар ҳам хе мебиёяд. Ин самбусае ки агар нағз бирояд, як қабаташам хушрӯ мебирояд, 2 қабата карда печониям хушрӯ мебирояд. Хай намедонам, дар ҳамаи влогом мебинед ку самбусаҳом ягон камбудӣ надорад. Ай рӯи ҳамин самбусаҳо хушрӯ биромадануш бовар кунед дар ҳама ҷо заказ мешавад. Тоҷикистондам бошум ҳам хе заказ мекунанд, Россия ки рафтем уҷадам заказ мегирем. Иҷа боша чӣ хеле ки дидем, дуюм қабатам ҳам хе тунук кардам, роған рехтагиам, рости гап тоҷикиш кардам да. Шотка накардам, дастам кади тез печонда гирифтам. Тоҷикистонда свето камтар ки ҳастай. Свето омад, ман хай самбусае сар кардам, то мурданша печонда пухта гирифтагиам хай. Инам хай дуюм қабата дар болош мемонему, печонда мегирам. Я 5 минут дам додагиуму баъд тунук карда пухта гирифтамшона фарш монда. Иҷа боша дар як апаҷони азизам ҷавоб мегӯм. Вай муссови пирожни, мусс гуфтагие, ҷем тайёр кардагӣ будам, мусс тайёр кардагӣ будам. Шавҳарам хай телефони нав ки оварда буданд апаҷони азизи ман, телефони кӯҳнагима, дигарима дар бачаам додам. Гуфтам хай дар дасти ту иста. Ба видеоша бироварданӣ кишидум. Мақсад мегирам навор карда, монтаж карда мепартом. Намедонам ба кадом хотир бачаҷонам телефонаш чӣ хеле шидай ки прошивка задай. Ҳамаи чӣ бовар кунед удалит шидай. Як гала наворон будааму гуфтам монтаж карда 2-3 видео карда мебирорам. Ҳамаш удалит шидай. Апаҷони азизи ман, ҳоли ҳамаша
якта барои шумо бо асари нав тайёр мекунам, видео карда мепартом. Камтар хай дар холодильникум ҳаста я дучи ях кунда заморозит карда мондагиам ҳоли тайёр мекунам. Хай бо навор мекунам барои шумо. Инаҷа чӣ хеле ки мебинед самбусаҳо камтар баъди буриданаш мондум дам гирифтану тунук кардагиам духтаро. Вақти тунук кардан ана бинед бисёри бад байна тунук накунед. Баъди зволачаора ҳами тунук кардан самбусара хамирша байнша тунук кунед майлашу не ки баъди печонда роған карда гирифтаамтон байнша бисёри бад тунук накунед. Ҳами ду-се бор аввал ҳама ҷоша тунук кунену баъд гирдакоша тунук кунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман хоҳем ки самбусаҳотон ҳами байнуш қабатҳош гум нашава, дамаки хушрӯ биёяд. Ина бинед ман байнша бисёри бад тунук намекунам. Дар каналум 4 намуд самбуса печонда мондагӣ будум. Просмотрҳои ҳамун видеом ай 200 000 гузаштагӣ буд. Намедонам чун 300 000 шудагӣ буд. Вай музика доштаг. Ба ҳамон хотир намедонам ай ҳамин влогом удалит шидае. Ҳамуҷода бовар кунед ҳамин самбусае ҳам хеле оддӣ карда ҳам хеле хушрӯ карда нишон додагӣ будум. Бо 4 намуд самбусаҳои новинка буд. Ҳамун удалит шуд. Ҳамура хай мемондум бо наворомда пеш сопшеста мезадум. Бо хай медиден бо хела духтарако самбусаҳои новинка ёд мегирифтем. Насиб иншоалло ай пеш гармӣ шава, гармиёда бо ман барои шумо ҳамун самбусаҳое ки мондагӣ будум удалит шидагия кӯшиш мекунам ҳамун самбусаҳоро бо барои шумо навор кунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳама кӯшиши ман барои шумое. Шумо ҳамин видеои манро дастгирӣ кунед, лайк, комментарию беҳтарин нависед. Манам барои шумо видеои нав ба нав, пухтупазҳои нав, салатҳои нав, чӣ пухтупазе ки мекунам барои шумо мемонам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, инаҷа боша нигоҳ кунед чӣ хел самбусаро хай мепечонам. Ай се тарафаш мегирем, ба ин дам мепечонемша, ҷамъ мекунемша. Ба ҳамун ҷое ки се тарафа се кунҷа дар як ҷо ҷамъ мекунем, камтар тоб тиҳед, рӯнтиқонед, баъд хел самбусаҳотон дамаки хушрӯ мебиёяд. Мегӯям ки ман чанд намуд самбуса дар влогом бо ҳаст дар чанд намуди дига печондагиаму ҳамун 4 намуд самбусае ки печондагӣ будум вай самбусаҳо вообще дига хел буданд. Хай чӣ хелай вай навораш беҳтарин омадагӣ буд. Кадоме ки мақсад 1 сол шудагия подписат кардагӣ буд дар каналум, ӯ самбусаҳоя дидагия беҳтарин самбусаҳо омадагӣ буданд. Хай иншоалло ба ай пеш мепазам ҳам самбусаҳоро бо баҳри шумо навор мекунам. Ҳамин шумо видеои маро дастгирӣ кунед, манам пухтупазҳои беҳтарин барои шумо мемонам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷа боша баъди самбусаро печонда гирифтан инам хеле дар лист мондум. Ай болош бошад кунҷити сафед кати оро додагиам. Хай ба хоҳиши дили худтон чӣ хеле ки маъқулай ҳамон намуд ягон кунҷита истифода баред ки сиёҳ намонед. иҷа чӣ хеле ки мебинед самбусаҳои ман кардагӣ тайёр шуд. иҷа ман навора ба анҷом мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда худо нигаҳбони мо ва шумо бошад. Худакотона фарзандотона эҳтиёт кунед. Хайр.